салом дӯстон, шаби гузашта боз ду рақобати дигари даври яккашниҳои лигаи чемпионҳоро тамошо кардем. Дар натиҷа ду дастаи дигар боз рохати марҳилаи якчорниҳоиро ба даст оварданд. То ин дам фақат фаворитҳо рӯи худро идома дода истоданд. Ин як андоза ба лигаи чемпионҳо монанд нест. солҳои охир дар ҳар як марҳила мо шоҳиди сенсатсия мешудем. Яъне баъд аз бозии якум камбекҳо ба қайд гирифта мешуд. Ба ҳар ҳол имшаб имкон аст ки инро ислоҳ кунанд, ҳарчанд боварӣ хеле кам аст. Акнун абзори бозиҳои имшаба. Агар ба ин видео лайки қиматбои худро гузошта бошед, ба ҳаматон тамошои хуб. дӯстон, имрӯз яке аз бозиҳои муҳим дар лигаи чемпионҳо мегузарад байни Реал Мадрид ва Ливерпул. Оё дастаи Клоп метавонад боз камбеки таърихӣ дар ин турнир намояд? Тамошои ин ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. баъд аз бозии якуми дастаҳои RB Leipzig ва Манчестер Сити дар кишвари Олмон чунон фикр пайдо шуд ки Leipzig дар бозӣ бо Манчестер Сити имконияти худро пайдо карда метавонад. Аммо тавре бозӣ нишон дод Манчестер Сити дар Олмон танҳо шӯхӣ кардааст. Хосеп Гвардиола пеш аз бозӣ ишора кард ки Холланд бояд дар як бозӣ 5 гол занад. Холланд дар ҷавоб ишора кард ки тамом бос, гапатон қабул. ӯ дар рафти ин рақобат ба задани 5 гол мушарраф шуд. Ягона бозигаре ки қабл аз Холланд дар марҳилаи плей-оффи лигаи чемпионҳо 5 гол зада буд Месси мебошад. Шояд ин нишонаи он аст ки Мессиу Роналдо корашон тамом. навбати Холланду Мбаппе омад. Гюндаган ва Де Брюйне ҳам дар ин дидор ба задани гол мушарраф шуданд. прессинги Манчестер Ситиро дар ин бозӣ танҳо бо калимаи даҳшат метавон фаҳмонд. дастаҳои олмонӣ ба чунин марҳилаҳо ва ба чунин бозиҳо омода нестанд. истисно танҳо Бавария мебошад. бозии дигар дар Португалия байни дастаҳои Порту ва Интер сурат гирифт. дастаҳои итолиявӣ дар мусобиқаҳои аврупоӣ дар вуҷуди худ қаҳрамонеро пайдо мекунанд ки то охир мубориза мебарад. бозӣ бо ҳисоби 0-0 тамом шуд, вале ин яке аз он сифр бар сифрҳое буд ки як даста пухи прахи дастаи дигарро баровард. Интер дар ин дидор мубориз будани худро нишон дод ва дар натиҷаи ду бозӣ ба даври навбатӣ баромад. бозии якуми дастаҳо бо ҳисоби 1-0 ба нафи Интер анҷом ёфта буд, вале дар марҳилаи навбатӣ кори миланиҳо хеле мушкил мешавад ва ин ба ҳардуи дастаи ин шаҳр рабт дорад. ду дастаи дигари иштирокчии даври якчорниҳоӣ имшаб маълум мегардад. Гави метавонад дар равзаноҳои наздиктарини трансфери бозингари дастаи Манчестер Сити шавад. футболбози ҷавони испанӣ албатта мақсади дигар дорад. ӯ мехоҳад дар дастаи Барселона бозиашро идома диҳад. вале ҳамаи чиз осону сода нест. ӯ шартномаи худро бо Каталониё аз сар имзо карда тамдид намуд ва аммо суди испанӣ ин қарордодро ғайрирасмӣ шумурд. яъне метавон гуфт ки шартномаи Гави бо Барселона тамдид нашуд. номуайянӣ дар мавриди қарордоди ин футболбоз бо Каталониё ба он оварда расондааст ки дастаҳои топи Англия шикори ӯро оғоз мекунанд. дар мубориза барои Гави дастаҳои беҳтарини премер-лига иштирок хоҳанд кард. дар навбати аввал Манчестер Сити аст. Хосеп Гвардиола ин ниҳматгарро барои дастаи худ номзади идеалӣ мешуморад. пас он дар навбат Ливерпул меистад. мерсиядиҳо кайҳост ки ниҳматгар ҷустуҷӯ доранд. Беллингем бо эҳтимоли ғолиб дастаи Реал Мадридро интихоб мекунад. агар Барселона бо суд кори Гавиро ҳал накунад, пас Клоп барои ҷалби ин футболбоз метавонад муборизаи зиёд барад. пеш аз ҳама ба Гави дастаи Челси таваҷҷӯҳ карда буд, вале он замон лондониҳо ҷавоби рад гирифтанд. Пол Погба тақдири аҷоиб дар Ювентус дорад. пас аз омаданаш ба сафи туриниҳо Погба осеби ҷиддӣ бардошта дар қисми зиёди мавсим иштирок накард. баъдан ӯ саломатиашро барқарор намуд, дар як-ду бозӣ ба майдон омад. пас аз ин ӯ дар тамринҳо мехост зарбаҳои ҷаримавиро машқ кунад. дар ин ҷараён ниҳматгари фаронсавӣ осеб бардошта боз ба муддати тақрибан як моҳи дигар аз саф берун афтод. Алегри дар бораи осеб бардоштанаш ҳазломез ишора кард ки замоне дар мавриди ба чунин роҳ осеби нав гирифтани Погба филми ҳуҷҷатӣ месозанд. бозигари фаронсавӣ акнун метавонад аз Ювентус ҳам равад. робарати даста аз осебҳои зиёди Погба хавотир ҳастанд. ин футболбоз ба хотири бозӣ кардан оварда шуда буд, на ба хотири тавбат. Ювентус номи клуби футболӣ аст, номи беморхона нест ку. худи Пол бо умедҳо ва ваъдаҳои зиёд ба Ювентус баргашт. дар робарати Юве бисёриҳо аз баргардонидани ниҳматгари фаронсавӣ пушаймон шуданд. мухлисон ҳам бар он назар ҳастанд ки Погба дигари ягон бор ба формаи қаблии худ баргашта наметавонад. рафиқон, ман ҳамеша канали Utka Gamesро ба шумо тавсия медиҳам, зеро дар он ҷо шумо воқеан ҳам пул кор карда метавонед. Лигаи чемпионҳо оғоз шуд ва дар канали Utka Games шумо метавонед барои ин бозиҳо прогнозҳои ройгон гиред. аз ин рӯ ба ссилкаи дар описания буда дароед ва ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред.
Юрген Клоп ба фантастикаи нави Ливерпул бовар дорад. Бозии якуми дасту бо ҳисоби 5-2 ба нафи Реал ба анҷом расид. Юрген Клоп чунин ибрози андеша кард: 3 ҳафта пеш пас аз бозӣ ман гуфтам ки Реал аллакай ба даври навбатӣ баромад, вале имконият ҳамеша вуҷуд дорад. Айни замон шонси мо танҳо 1%-ро ташкил медиҳад. Мо кӯшиши истифодаи онро хоҳем кард. Агар мо аз ҷиҳати манфии худро дар ҳайрат гузошта тавонистем, пас аз тарафи мусбатам ба ин кор қодир ҳастем. Мо ба Мадрид ба хотири ғалаба омадем. Дар бозии якум дар қисми дуввуми рақобат аксулмамлоҳои Реал дарди сари мо шуданд. Мо аз муддаи нигоҳ доштани Бензема ва Винисиус набаромадем. Аз нуқтаи назари тактика мо бояд хеле фаъол бошем. Прессинги хати нимҳимоя бояд дар сатҳи олитарин бошад. Мо бояд риск кунем ва контрҳамлаҳоро бартараф кунем. Мо барои бохтан ҳеҷ чиз надорем. Ин беҳтар аз он ки метавонӣ ҳамаи чизро аз даст диҳӣ. Вале ман мехоҳам дар ҷои Карло бошам ва бартарии 3 голро нигоҳ дорам. Реал ягон маротиба боварии худро аз даст намедиҳад. Ман онҳоро хеле зиёд эҳтиром мекунам. Дастаи афсонавӣ аст Реал. Ин буд суханҳои хуби Клоп. Мухлисони Ливерпул ҳам ба мӯъҷизаи навбатӣ умед доранд. Имшаб дар Мадрид бозии ҷавобии дастои Реал Мадрид ва Ливерпул дар марҳилаи яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо доир мегардад. Ҳама ғалаба бо ҳисоби 4-0 баъд аз мағлубияти 3-0 аз Барса дар хотир доранд, вале Сантьяго Бернабеу Энфилд несту Ливерпул ҳам мисли пештара не. Ба ҳар ҳол Реал баъд аз бартарӣ дар бозии якум ҳамеша ба рақибонаш имконият додааст, аммо ба қадри зарурӣ. Дар хотир биёред бозӣ бо Ювентусро вақте ки Манжукиш 2 гол зад ва Буфон аз майдон хориҷ шуд, ва бозии мавсими гузашта бо Челсиро. Худи шумо чӣ фикр доред дӯстон? Дар ин бозӣ ҳангома рӯй медиҳад ё ин ки Реал гапи аввалро хоҳад гуфт? Андешаҳои шуморо дар комментария интизор ҳастем. Падари Месси дар Арабистони Саудӣ ба чашм расид. Шумо метавонед гӯед ки баъд чӣ мардак мегардад давлат ба давлат. Мо ҳам ба ин масъала диққат намедодем агар як нуқтаи муҳим ин ҷо намешуд. Падари Месси агенти ӯ мебошад. Ба Арабистони Саудӣ рафтани ӯ бефоида нест. Ӯ барои гуфтушинидҳо бо дастои ин кишвар ва барои баҳс кардани ояндаи фарзандаш ба мамлакати арабӣ равон гардид. Таваҷҷӯҳи дастаи Ал-Ҳилол ба Месси кам невуз зиёд шудааст, алахсус пас аз он ки дастаи ПСЖ боз дар даври яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо мағлуб шуд. Сару садоҳо дар мавриди рафтани Лео аз шаҳри Париж бештар шуданд. Роҳбарияти дастаи ПСЖ пас аз нокомиҳо дар Лигаи Чемпионҳо ояндаи Мессиро дар сафи дастаи худ торик мебинанд. Варианти асосии идомаи корнома барои Месси гарчанде Интер Майами ба ҳисоб ҳам равад, Ал-Ҳилол метавонад аз кулли дастаҳои олам пеш гузашта Мессиро ба сафи худ ҷалб намояд. Ба Арабистон танҳо ба як мақсад мераванд, бо нияти пули калон кор кардан. Ҳатто агар рақобати Месси ва Роналдо дар Арабистон дигарбора зинда шавад, дар Лигаи 149-уми ҷаҳон диққат ба он кам аст. Гуфта мешавад ки агар Ал-Ҳилол ба Месси аз он маблағе ки Ал-Наср ба Роналдо медиҳад бештар пешниҳод кунад, пас футболбози аргентинӣ метавонад шарафи ин дастаро ҳимоя кунад. Шумо метавонед гӯед ки Месси ба пул ниёз надорад, чун дар ПСЖ дар як сол 40 миллион кор мекунад. Дуруст, аммо Криштиано магар ба пул ниёз дошт? Ал-Ҳилол метавонад ба Месси дар 2 сол 600 миллион евро бидиҳад. Бо наздик шудани равзанаи трансферӣ, рафтани Месси ба биёбонҳои арабӣ наздик ба ҳақиқат шуда истодааст. Ба ҳамин тамом, бори дарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.